дар муддати як ҳафта зиёда аз 20 волонтерон кӯмак расониданд молиявӣ, ҳам ба мо мевагӣ оварданд, чизҳои лавозимоте ки дар кӯдакон ниёз доштанд. имрӯз мо зиёда аз 100 кӯдаконе ки ҳамин интернат ба мехонанд дарс кӯмак расондем. аз цирк бошад чанд нафаронро оварда намоиш пешниҳод кардем. кӯдакон ҳамашон хурсанд, мо низ хурсанд ҳастем ки як рӯзро ҷудо карда вақти худро ҳамин чорабиниро пешбинӣ кардем. илова бар ин мо бачаҳое ки ҷамъ шудем аз ҳар тараф кор мекунем, як хеломон донишҷӯ ҳастем. ҳамин чорабиниро пешниҳод карда мо шиносоии худро бо якдигар зиёдтар кардем ки дар оянда кӯмаки зиёд мерасонем. хоб оянда боз аз пеш аст. мо низ ният дорем ки дар оянда васеътар шуда боз дар дигар минтақаҳои Тоҷикистон кӯмаки худамонро расонем.